салому алейкум мардум. Умедворам ки овозам соз аст ва камтарак дер кардам. 5 минут 6 минут дер кардам, барои ки дар раҳ будам. Тез омадам, не ки гуфти гапҳо успеҳ кардем. Чӣ хеле бардорон? Созакин тинҷакин дар бозии Осасуна гуфтем прямой эфир мегузаронем ки чотам дили ман гуфт ки ҳамунҷо чӣ гапе мешава. Не ҳамун саҳараш қати просто хафам кардем. Барои ҳамин бардоро вақте ки дар видео гуфтем бисёриё дашному ҳар гап гуфтанд. Барои ҳамин настроение парид гуфтем ки мо меҳнат мекунем, прямой эфир мегузаронем, видео тайёр мекунем, телеграмма пеш мебарем, штоби бо забони тоҷикӣ мухлисони Барселона бохабар боша. Не ки ҳамин хелам бо гапшона меёванд, гап мезананд ки типа чихе мо ай Осасуна метарсем. Дидем хай чихе ай Осасуна тарсидем. Натарсидем, просто вақте ки факт қати гап мезананд дар видео, вақте ки пеш меоранд статистикаро пеш меоранд, статистика 3-4 бозии охира пеш меоранд, чихе қати Осасуна мушкиле бозӣ кардан, бисёриё хиёл мекунанд ки Осасуна хай падаркай ҳастай саперникое ки рақибое ҳастанд ки барои ҳар як даста чиз мушкилӣ пеш меорада. Яке аз ӯ дастҳо дар солҳои охир Райо Великаноай дар Ла Лига ва Осасунай дар Ла Лига. Барои ҳамин бардор вақте ки видео мекунанд чӣ мекунанд, хушрӯ гӯш кунед чем ай комментаре нависта. Ай комментаре навистана гуфти гапҳои беҳуда. Дастгирӣ кунед. Мо виска Барсаем, виска Каталониаем, блин, мо мухлиси Барселонаем, бояд мо якдигарфаҳмӣ дошта бошем, бояд якдигара дастгирӣ кунем. Не ки видео кунане ки чиз. Бояд шумо лайк шапа кунем видеоро ки дигар касо бинанд, мухлисои дигар кас талхашон бикафанд ки чихе ана ҳозир ман мегумтонам ки ягон дар ҳамаи ютуби тоҷикӣ несте канале ки даже реалтиҷирам агар бигирем, реалтиҷи навояд 2 бор 3 бор шудае ки видео бировардисе воврима. А так видео дар ҳаётиш воврима намебировард. Ман бар стратежии канала ман кушодагим, барое ки ҳамчун мухлиси Барселона мехоҳам ки Барселона хати мухлисош ҳамсӯҳбат бошам ва фикри ақидама дар бораи Барселона пешкаши мухлисо кунам. Ман пеш мебарам канала. Хайҳо якчанд моҳи охир проблемаҳои оилавӣ қати видео кардан қиндай, барои ҳамин коргар гирифтем ки пеш бирова, канал хоб нарава. Телеграм канал кушодем ки бо дар телеграм канал гапу чап шава. Инстаграм кушодем, инстаграмо хай пеш нарафт. Хай гап дар ин нест, гап дар ин ки дастгирӣ кунед бародаро. Вақте ки мекунанд меҳнат як касигара қадр кунед. майли қадрам намекунед, хатяби ҳасте нафароне ки илтимос дашном накунед. Мо тоҷикем, мо канали тоҷикӣ дорем, бо забони тоҷикӣ гап мезанем, суҳбат мекунем. барои бародаро бе шумо мо пеш намерем, инро ҳама медонанд. Бе шумо пешравии канал нестай. Не ки морам накунем, охир чӣ гап мешава? бия ака гапа бисёр кардему, гуфти гапҳо ай аввал амри маъруф дагузаштему. Мегзарем ба ҳайати Барселона. ҳайати Барселона ки уже дар телеграм канал ҳеҷ ка набироварде. Вақте ки ман занят бошам дар телеграм канал ҳеҷ ка ҳайата намебирора. анамиш безеб озма агар ҳамира партом фақат шумо ҳам суҳбат мешам. бо Феррана дровардиам. вақте ки состава мебинам Ферран Торреса мебинам ку пашмои мун хез мекунад. анамихе хез мекунад мӯи сарам. дар бозӣ бар Осасуна вақте ки бозии Феррана мебинӣ, худое мегӣ тезтарак моҳи январ шава ва Ферран Торреса фурӯшанд. худо мегӣ чихе бозиёра дар моментҳоро ҷазир мекунад, чихел якдигарфаҳмӣ надорад. вообще тупа қабида наметавонад, намедонам бовариша гум кардаги чихелӣ ҳастай. хатяби бо дар вақти мураббӣ будани Хави ягар бо бозиш соз буд Ферран Торреса. хатяби мебинӣ дар Испания вақте ки аз замина медуронаша бозиш 100% пеш меравад. Не ки вақте ки ҳайати асосӣ медуронаша Ферран Торреса майли хай дроварди Флик, майли дроварди Ферран Торреса, но хатяби диди ки бозиш нарафтест 70 дақиқада ивазиш ки Ансу Фатиро будурор.
хуже Ферран Торрес намешава Ансу Фати. Вот честное слово, хуже Ферран Торрес намешава. бародар аноним донат рӯй кард. Салому алейкум брат, балде рӯз ба рӯз соз шидест, ба фикри иқа опытгира соз мешава, бозиш победара ждат дорем. балде дар бораи балде фикри ман чӣ хеле буд ҳамун хисодагиай. бозиш аз сезони дигара камтарак соз шидагиай, барое ки флик да ӯ боварии сахт дорад, барое ки сезони пештара мо кӣ доштем? Кансело доштем ки дар ҷои ӯ бозӣ мекард. Бо балде худаш травма гирифта буд. барои ҳамин уверенность шагун карда буд. Аҳозе ки просто нестай бозингаре ки аз балде созтар бошад Леви Зашени, ки дар ин момент дар ҳайати асосӣ монашад. Барои ҳамин флик маҷбур мешавад ки балдера мона. бозиш чӣ хеле буд ҳамун хешида чӣ хе бугум охи ва Леви Зашени ки ба монанди Алба ки бошад ки прострелои соз кунад, ҳамунҷа меравад тупа дар як ҷо ки скорост хати меравад, тамом ҳамин қадр чиз дорад. Хотя ман будонам ки ранги Алфонсо Дэвис мегзара, ягон касе ягон кор мекунад. Ака дар мавсими пештара созтара, як ман намегум баъд защитадам хай мешавад соза, не ки мо ай балде бисёр интизориҳо доштем, барое ки баъди чӣ хеле ки моро Жорди Алба солҳои дароз Леви защитада иқадар асисто иқадар голо мезад, мо аз балде ҳамон чизоро интизор будем ки ӯ нафаре нашид. Не ки аз набуданаш буданаш хубай. аз балде ки даже Кунде центральный защитник беҳтар бозӣ мекунад, кроссҳои хубтар дорад чем балдера. Хай мумкин со временем соз шидан гирад, со временем. дар бораи Торрес гап мо рафтистод бародаро. Не хай дурор илтимос ёки нестай Леви Вингер нестай илтимос гид ранги ки пеш мебурд хави Леви Вингерда ё Гавира мемонд, ё ки Педрира мемонд, ё ки атакуиши мемонд. Биги Рафинера биги дар ҳамун ҷамона, биги дар пеш кира истифода бар Пауло Торе хубтар мешавад чем ай ҳами Рафинера бовар кида Торреса. ман кадом бозингареро ки дар прямой эфир пас бизанам, ҳамон бозида бо паданалад ё дубл мекуна ё ки беҳтарин бозӣ мекуна. Хай умедворем ки Ферран Торрес дар ин бозӣ гол мезанад. брат, илтимос ҳамин дар бораи Роналдо ва Месси дига гап назанем, майдон тиҷиам гап назанем. Илтимос безор шудам. Ана Роналдо бутиша чапана пӯшид, ана ин хеле рангаш, ана ин хеле дафшон, даврои ваё гузашт. даврошон гузаштан рост мегӣ, не ки спрос аст. вақте ки спрос бошад чӣ хел видео намекунед дар бораи ана кумирои ки бисёри подписчикҳо кумирошон ҳавая бисёро мехоҳанд ки бифаҳманд ки кумирошон чӣ ҳол доранд ва дар ки ҷо чӣ хел бозӣ мекунанд. беғон намешавад то нараванд айфутбол. ҳоли айфутболам бираванд ки бо мемонанд. олмо ки нестай проблема бисёр ай. чихе олмо дир омада буд дар ҳаят, чихе дар ҳар бозӣ гол мезаду паси голӣ медод. барои ҳамин травма дорад. барои ҳамин травматичниш ҳеҷ ка ӯро хариданӣ набуд. барое ки бозингаре ки хубай зурай, не ки травма дорад, 1-2 моҳ меғалтад дар бозии асосӣ нестай. ина мо айпишти олмо, айпишти бозингарое ки травма гирифта холои зарури ай даст додем. Якум бозида мана куда, хай мана куда уже гап дар травмадориам нестай, гап дар корти сирх буда. Не ки хайна дар нарасидани футболбозо дар бозии Осасуна уже маълум шуд. вақте ки Ферран Торрес қариби 90 дақиқа мемонад ки дар ҳаят бозӣ кунад. бозиш пеш намеравад. Торреса пас зад. бародаро, бозиро метавонед Око Спорт тамошо кунед. аз Око Спорт тамошо мекунед, ё ки ҳастай Вармач ҳастай приложение дурин скачат кунед тамошо кунед. ака дига каналҳо гуфтесиям Барса Араухо Кристенсен фурӯхтани дар центри ки боз мекунад, фикртон чие? вақте ки бозии Эниго Мартинеса мебинем ва чӣ хеле ки тобистон чӣ хел буд гуфтанд ки Эниго Мартинеса мефурӯшанд, ё ки дар Арабистони Саудӣ, ё ки шартномаша дароз намекунанд, ё ки регистратсияш карда натонистанд. харашош та ин бозингарои ба монанди Эниго Мартинес дар ин момент дар Барселона ҳастай характердор. чӣ хел бозӣ мекунад,
чихе ҷонша фидо мекунад барои Барселона. Агар аҳамият дода бошен, чихе Эниго Мартинес бозӣ мекунад. Анам хеле бозингаро дутаи дига агар дар Барселона ба монанди Гави бошанд, хе конечно Барселона характер пайдо мекунад, бозӣ мекунад то охири дақиқаҳоят. Ёки ина Рафина чихе бозӣ мекунанд, ай таҳти дил бозӣ мекунанд, ад души медаванд то охира. Хорошо, что Эниго Мартинес есть. Вақте ки инаqa травма шид, истифодаш бурдестем. Агар не бо агар центральный защитнико қати Домингес мегзарондем, қати намедонам ки меомад худо медонам. Хоз Френки де Йонг омадагай, ози 15-тара мебинем чи гап меша. Ба фикрам ана дар дим тайм медороша Френки де Йонг ки камтар бозида майдона чувствовать кунада. Ака вратар Войцех честный чиши Войцех честный омадест пага ба фикрам чи мегзара медасплейдин мегзара полностью ана бозингари Барселона меша ва дар бозӣ ки дар Ла Лига мегзара дар ӯ бозӣ уже тайёр уже дар ҳаят ҷо мешава. Ҳам хеле гапа яка уз ча намедонам ман. Фабрицио Романо ҳамин хабарҳоро бурдагие. Олмо кай бармегарда бародаро? Олмо ба фикрам дар бозии оянда и октябрда мобайнои октябрда уже бармегарда. Уже ози бозиҳои сборниё сар мешаванд. Баъди бозиҳои сборниё ки баъд дига ҳамаи бозингаро бармегарданд. Уже Гави меояд. Ака Кристенсен декабрда мумкин соз шавад, Араухо январда. Не ки вақте ки Гави меояд уже дига центральный защитникам дар кор нестад. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Ҳама кас асосен хубен. камтар маза гирифтага. Рӯзи душанбе гуфт. Рӯзи душанбе. Оз ман мегум шуморо кай гуфта будам. дар бораи Усман Дембеле фаҳмида имрӯз видео карда будам чӣ гап хабар шид. Усман Дембеле паданалат характерш ахна партов. Не ки Луис Энрике зад партовташ. Хориҷиш кард ай даста дар Лигаи Чемпионов бар зидди ки бар зидди Арсенал кивишав мегзара. вроди сезона хуб сар кард Усман Дембеле. Саол ҳамин хеш шумо дар ҳамин балички Барселона меган Реал судяра мехара нашуд. Ҳамин чӣ кар дорен шумо? То что Реал судья мехара? Не, просто влияние Перес просто дар Ла Лига бисёртар чем влияние Барселона. Вақте ки влияние бисёр бошад, бисёри судьёҳо метарсанд. Вақте ки ҷои красни ҳаста, бисёри бозиҳо ҳаста ки бояд Винисиуса красни бити. Даже дар разговор ози вообще қоида бурондага ки фақат капитан бояд гап зана. Не ки чихел ки Винисиус иқа ноид мекунад, даже бояд барои отдельный карточка чӣ кунанда буроранд ки ҳамонро додан бигирад. Бисёри бад ноид мекунад, ранги қамчиқон ноид мекунад. Футболист соза не ки балин одамгариам дар кори дар зиндагӣ да. Дар ин футбол одамгарӣ бояд дошта бошед. Одамгарӣ набошад, зиндагӣ қин мегзарад. Бия дар бораи бозиҳои дига, дар бораи футболбозии дига командаҳо гап назанем бародаро. Дар бораи мо проблемаи худмон ай сармон рехтагие. Дар бораи проблемаи худмон гап мезанем. Войцех честный бия ку ки яку мешида боша. Войцех честный меша ёки ин яка пеня. Ҳамин гапа мебинем. ҳоли Арсенал қати бозӣ намекунад. Не, ҳоли Арсенал қати бозӣ намекунад. Уже всё Дембеле мумкин дига бозӣ ҳам накунад. Пеналти а фаворе Реал Мадрид. Пеналти а фаворе Реал Мадрид. дар бораи Касадо гап зад. Ну Касадо вақте ки бозингаро дар травма ҳаста, бозингаре ҳаста ки метавонад иваз кунад. Бо не вовремя Фермин Лопес ҳам дар Олимпиада хушрӯ бозӣ дошт. Вообще Фермин Лопес ҳам як намунаи ибрати чизай, Гавиай. Ҳамди характердор бозаштае ки характер дора, қадрш пастаю, ана не ки
чӣ дорада дух дора зура. бача ҳамин қадар одам дастрим шиштем дастгирӣ нест. Ман худам як донат чӣ кунам пешравӣ кунам мешава оли и бародарои мо ҳам мефаҳманд ки донат чия. ҳозир оста оста мефаҳмам ба ки донат чия. оҳ бародар ина донат кардай ҳозир акулача рақс мекуна. ака дар бораи трансфери зимистона гап зана ягон каса мехарида бошанд Холланда кай мехарам уже қатъи на як шартнома бастан мегӯям ку. дар бораи бародар Холланд ҳоли ҳозираш да фаромӯш кун. Холланда харида намешавад то вақте ки Барселона дар қоидаи як дар молиявӣ туғрӣ нагирад. Барселона ҳоле ҳам туғрӣ гирифтагӣ нестай. Барселона зимистон бо ҳамун проблемаҳо сар мешавад, бо ҳамун шартномаҳое ки пули бисёр мегиранд, бо ҳамун қарздоро оли қатъи на як шартномаи соз бастагӣ нестан бародаро. қатъи на як шартномаро бандан ба мегӯм ки мешава харидӣ ё намешава. Оле ӯ шартномаро бандан ӯ барои трансфер барое ки Барселона убитка рафтагиай. Фаҳмидастен? Барселона дар трансфер бояд клуб ҳар сол вақте ки отчет мегиранд Ла Лигада мегузаронад бояд хароҷоташ ай расходаш зиёдтар бошад. Не ки Барселона минусай фақат. Фаҳмидастӣ? Минус 290-280 миллион. Барои ҳамин ин хеле трансферҳои ба монанди Холланда ҳозирашда то ягон спонсори сахт пайдо нашава гуфтестем на якай ку оли маълум нест қатъи на чӣ хели спонсорӣ мекунем чанд сметиян. Ма агар просто донатроӣ карда савол надодиям. Просто так донатроӣ накунем бародаро. Савол дошта бошен саволотона додам бигирен. Барса кай боз дора мегӯям. Барса баъд ним соат уже бозиш сар мешавад. Чӣ хеле бозиро монум ҳамин ҷаво бозиро тамошо кунам бо дар ҳамин прямой эфир не ки бозиро нишон да намешавад. барое ки YouTube полностью канала маҳкам мекунад. ҳамин канал мон мемонем. Просто гап занем дар бораи бозӣ ё ки не. Чӣ гуфтем? ака ин ба ҷои Гюндаган Де Йонг мефурӯхт зур мешид. охи вообще-то ҳамун Гюндаганам бояд намерафт. Барое ки Гюндаганам барои чӣ додан бепул додан рафт так барое ки Олморо регистратсия карда натонистанд. барои ҳамин Олморо ҳозир регистратсия ба хотири ӯ карданд ки Гюндаган рафт. Барселона ҳолиам молиявиш қиндай. Молиявиш. Ҳол ба ин қадар молиявӣ бо ҳол трансфер кард. И ҳол шукрона кардан дар кора. Шукрона кардан дар кора ки Ламасия ҳастай, бозингаро ҳастанд. Гуфти гапо бозии Барселона пеш рафтестай. Шукрона кардан дар кора. Любой клубе ки ҳозир любой клуби зура бигирем агар ҳамин проблема дошта боша ранги Барселона кимкай ба кун зада буд. Не ки мо ба ҳамин проблемаҳо Ла Лигара гирифта будем. ба ҳамин проблемаҳо мо зур мезанем дар Ла Лига дар бозиҳо худмонро нишон медиҳем. Нигоҳ накарда ки дар Лигаи Чемпионҳо хай майли ҳо дар Лигаи Чемпионҳо бахтму баландӣ намекунам. ӯ сол дар ПСЖ бахтму баландӣ накард вақте ки Араухо бозии беҳтарин нишон додем бар зидди ПСЖ. Бозии ништяк нишон додем. Бозии Барселона вообще любой бозие ки мегузаронад хубай. Просто як кор мешава. бовар ки бозиҳои дигар дастора тамошо мекунӣ бозӣ надоранд не ки бридестан бахт баландӣ мекунад дар рӯшон. фаҳмида? Хай футболай бахт дар рӯи як кас механда бахт дар рӯи як кас дигар намеханда. Бекмурод Ашуралӣ 1000 раҳмат барои донат. Ҳайдаралӣ Эмомалиевич 1000 раҳмат барои донат кардагитон. ака Олморо дар ҷои Кристенсен регистра кардагиям ку? Не дар ҷои охи бо дар ҷои ҳам Кристенсен ҳам Гюндаган барои бо Кристенсен травма гирифт. Благодаря бо Кристенсен ки бо травма гирифт бо ними пул ҳамун мондагӣ буд ҳамонро минусоват кардан то январ оли бо ҳаёт мо набуронем ки то январ фаҳмидӣ?
то январ ҳол бо агар Кристенсен сол шава январ дар регистратсияш кунанд бо обратно ол мурад намеша. Барои ҳамин то январ ҳоли масъала ира дидан дар кӯра. Дар бора хабарҳо бисёр буданд. Бисёриятон хондагием ба фикрам. Гиндагана бозиша қатъи Ньюкасл диди чихе безе бозӣ кард. Бозии Ньюкасл қатъи Мансити дидам вобщита полностью Сити бозиш Ньюкасл қабед. Беродри бозишон сус мешавад. Беродри сустай. Яками хави баъди Барселона куҷо гум шуд? Баъди Барселона ҳозираш дар дам гирифтестай. Хабар буд ки Рома вақте ки Деросиро уволид кардан гуфтан пешниҳод кардан отказ кард. Брест сенсатсия кард. Бача имо Залцбург гуфта ставка мондем ки ҳамаро ҷазир кардам. Ладно, таваккалшон ба Худо. چی خیلی گذرانیم پولی چی را برادر که با فکر بارسا کی را باید بفروشه یک نامبرک با فکر ما بارسلونا باید دیونگ فروشه یکم درجه انا اراوخو اگر همین فعلش باشم اراوخو رو فروشم برای که شرطمش دراز نکرده است این قدر با او باوری دادن این قدر تراوما میگیره تراوماتیش نه بگیرم فروشش باید بارسلونا ягон бозингарро хеле нақапа ба мон ҳаста бозингарое ки қабидан дар кӯрае ки сазоворанд ба монанди Ламин Ямал ба монанди Гаве ки ҷоншонро фидо мекунад вақте ки ту яке аз капитанҳои Барселона ҳасти ва ту дар гуфти гапо шартнома пешниҳод мекунанд дар ин ҳолати бади Барселона шартномаи хубот пешниҳод мекунанд ту хати агентит майбозӣ мекунӣ ин маънои онро дорад ки несерьёзнигии защитника Левандовский дубл гол. Барои ҳамин Френки де Йонга фурӯшанд. Соли дига ҳатман нападаиш харидан дар кӯра барое ки Левандовский хати долга намерем. Виктор Рокера бошад ба фикрам дар Барселона нашид Виктор Роки беҳуда харидам Виктор Рокера ҳозир аренда додагиан то тобистона ба фикрам тобистони дигари ӯро ҳам мефурӯшанд полностью. Агар ягон сверхъестественный нишонат якча дар Бетис по-любому мефурӯшанд ки модо топ бозингари ҳамлагари ҷаҳон дар кӯра барои Барселона барое ки беҳамлагари зури ҷаҳон намешавад. Ансу Фати ҳамлагар нестай, ҳамлагари девятка нестай. Девятка ба монанди Холланда чӣ хеле мебинем бардоро дар бозиҳои асосӣ гум мешавад. ҳасте бозингарое ки девятка ки бо соли дига пайдо мешавад. Ҳар сол як бозингар пайдош нестай. Ака Ансу Фати чӣ ба бозӣ намекунад? Ҳамин савола бародар аноним гуфти гапо донат карда савол дорад ки чӣ ба Ансу Фати бозӣ намекунад. Ин савола мо 3 бозӣ шуда ки ба Флик доданем айне ки Флик саволи моро гӯш кунад. Намедонам чӣ ба мумкин бовариш мондагие ай вақте ки ба травма буромадагие намедонам ё ки дар кадом бозӣ нигоҳш мекунад мемонаша монданӣ аст ман намедонам. Неке ин бозида агар надурорашад значит чӣ проблемае ҳаста ва январда точно Ансу Фатиро аренда метиҳанд барое ки агар ихе рафтан бигира стоимостша 10 додан мегира вақте ки надурорашад. Неке ман ҳайрон барои чӣ Флик намедонам мумкин савобиқча дошта бошад. Здравствуйте, вас приветствует команда Барса. Нажмите як. Чизе нанавистай. Иньеста бояд карьераша 2-3 сол пеш маҳкам мекард. Хай пул кор карда гашт дар Япония. Дар бораи Иньеста дига чӣ мегӯм? Вақте ки вай Барселона рафт Висел Кобе барои пул коркунӣ рафт. Бояд аму 2-3 сол ки бозӣ мекард уже бас мекард. Хай уже полностью
уже тамом шуд. Ака душа Влахович соза ёки Лаутаро Мартинез. Мада Лаутаро Мартинез махқулай. Ферран Торрес бозии зура я чида. Ака ту ба сарказм гуфтести мора сузондести он Ферран Торреса. Ака шанси Барселона дар формати наи Лигаи Чемпионҳо чӣ хеле любой командаи зур топи топ дар хели формати нав бояд бибурояд. Но смотря ай чандум ҷо мебурояд. Ҳай мара ба ҷои Араухо намегӯянд дар Барса бесум бозӣ мекунад дар состав шо. Муҳаммадҷон Абдузода салом. Ай бораи Ансу Фати гап зан. Боз бародар уже дар бораи Ансу Фати хела гап задем. Дар бораи Ансу Фати хела гап задем. Ҳазор раҳмат барои донат кардагитон бародаро. Дар бораи Ансу Фати ҳамун гапо. Агар надуронашаз знаете чӣ гапе чӣ номаҳқулаи қатъи Флик дора ёки Флик дига бовариш айвай мондагие. Дига чӣ мегем дига ягон чӣ гуфта наметонем. Фирӯзшоҳ Боимуродов акаи Муҳаммадсози нағзи хуби ҳазор раҳмат бародаро соз раҳмат. Шумо чӣ хел саломатитон соз кору боро ништияк. Дани Олмо ба фикрам баъди перерифи зборниё бозира сар мекунам. Ака чия Пау Виктор соз нишон дод хча чӣ ба шанс намета. Пау Виктор бародар ӯ вингер несте, ӯ нападаише, ӯ централи нападаише. Чӣ хел айсабе ки несте ози бозингар барои ҳамун дуровардестиам Пау Виктора. Ӯ метавонад ивазшавандаи камкам дар вақти кубокҳо дар вақти чиз иваз кунад Левандовскиро. А так бугӯ дар бозии асосӣ даже дар бозии Осасуна и хеле бозингарро дуровардан дар кор несте бародар охӣ. Ҳар як холе ки дар Лига даст метид дар охири мавсим кӯнак мезанӣ мегирӣ. Дилшод 03 ҳазор раҳмат барои донат. Жду победа Барса. Ми тоже ждем гуфти гапо. Ака Фермин оянда дорад да бозӣ. Фермин ҳозираш да зурай. Мада характериш махқулай. Чанд бор меон ку бозингаре ҳастае ки атакуишияй аз любой ҳолат удар мезана наметарса. Махқулай чутиёи голзанӣ дора. ҳам хеле бозингаро дар Барса барои состав дар кор ҳастай. Ход дар состави асосӣ ҳам бозӣ накунад, лекин бояд як бозингари буроя ки аз замини як бозингари буроя ки уровени сустар дошта бошад. Брат ҳами Лаутаро Мартинез ай Интер ҳавая бихара вай зурай. Ҳар сол Лаутаро Мартинеза хариданиян ҳар сол не ки Интер фурӯхтаниам нестай. Ба фикрам оз шартномаша дароз мекунад хати Интер. бозиёи Барса қатъи хеле состав чӣ интизорем бародар? Ҳамин хеле як гоҳ бахт баландӣ мекунад, гоҳ якташ красный мегирад, гоҳ якташ хатогӣ мекунад. Чӣ интизорем дига? Ҳамин ин оз Маркаса дора дуровардан хайрат ки Маркаса дора дуровардан барои ки Эрик Гарсияро медуровардан капа мо дуд мекард. Ягон соперника дар Лигаи Чемпионҳо любой соперника бояд чӣ кард оценит кард. Дар Лигаи Чемпионҳо фачу фач бозӣ намекунанд. Бояд нишон дод. Иҷо бо чанде гол бизанед дар хели формати нав чанде хубай. Ай голам вобастагӣ дорад. Ака Фермин Лопес неактивния таърифиш наки илтимос. В смисли неактивния? Ты абар бозиёи Фермин Лопеса бич чӣ активния? Вообще ба кадом ту гуфти неактивния? сабаби иқа бисёр травмадорӣ дар чӣ мебинӣ ака? Дар травма тишни бадани бозингарои Барса худаш. Худ мо аввал медонистем ки Дани Олмо чӣ хел дар ҳамун Лейпциг ҳам дам ба дам травма мегирифт Дани Олмо. Араухо худаш травматични ҳамун аввал як кор не як кор ба худаш бозиш сахти баъд дар ҳар ҷо хча мепартояд ҳар кор мекунад тез травма мегирам. Хай гавира бахтиш баландӣ накард Кристи почааш
Педри ҳам худаш баъди ҳамун соле ки 70 чанд бозӣ гузаронда як сол баъди ҳамун уже травматичнаш барое ки уже мишцо нагрузка бисёр гирифт. Ҳоле ҳамун метарсем ки Ламин Ямалам ҳам хеле нашавам. Ака Войцех ё Пеня? Ну чӣ хел бигӯм, Войцех поча қати ранги Пеня бозӣ карда наметавонад. Пеня хужи почаш хужи Тер Штегене. Ихе бигем ки ягон кас тени Тер Штеген ба поча бозӣ карда наметавонад. Даже Нойерам бигирем, чени Тер Штеген паси хуш дода наметавонад. Не ки Пеня боз каму беш пас дода метавонад, ҳам ихе кросс карда метавонад, ҳам пасҳои соз метавонад. Войцех Шестни вообще ба поча бозӣ карда наметавонад. Барселонада баратариси дар корае ки ба поча бозӣ карда бутона, пас дода бутона. Не ки ай чи сабаб Войцех Шестнира гирифтан, аз сабаби ки ну таҷрибадор дар корае. Дар хеле дар бозиҳо, барое ки ҳасте бозие ки ана Пеня мумкин то охири мавсима зурш нараса. Фаҳмиде? Стресс, иқадар давлени Лига Чемпионо, Кубоки Испания, ҳастай Суперкубоки Испания, ҳастай бародаро Ла Лига, барои ҳамин ҳамаи бозиҳода агар Пеня худаш тоқа бозӣ кунад, полностью ай боварии худаш мемонад бародар. Худ варатарам боша, худ надава. Ака бозингори муштарак ке мебинед дар Барса ба фикри универсал? Фермин Лопезе қати Гави. Не ки универсали мо уже рафт аги мавсим. Сержи Роберто буд. Ози вратар гиранаями давом бозӣ мекунад или зимистон ждат мекунад? Не, ҳамин давом бозӣ мекунад. Уже Войцех Шестни метавонад дар Лига Чемпионо уже метавонад номнависиш кунад, бозӣ кунад. Не ки ин не бозии дигари Лига Чемпион дорад. Салом. Ҳайдмурод Камол ҳазор аҳмад барои донат бародар. Ака бояд Барса Ямал, Фермин, Гави, Педри ҳамиёро нафурӯшад вообще ё Ҷон Фидоям барои Барса. Дар ин момент Барса ҳамин пули соз пешниҳод кунад. Медонед дар чӣ алам буд? Ҳамин единственный бозингаре ки нархи соз дошт дар Барселона ва барои фурӯхтан дар Барселона дили шумо месӯз, ҳамин Рафиня буд. Не ки хорошо што ки Рафиняро нафурӯхтанд. Нигоҳ ки чӣ хел ин сезон Ҷон Фидоӣ мекунад, бозӣ мекунад. Яке аз бозингарони уже марда гӯри дӯстдоштатарини ман дар ҳамин Барсаи ҳозира ҳамин Рафиня, барое ки сағира то 90 минута медава. Чӣ хел пишти защитникҳо медава, ҳуй мешавад, защита мерава, кор мекунад, ҷонша фидо мекунад барои ҳамдастош. Алам хеле бозингар мо дар Махқулайда бо ҳамин бозингара фурӯхтанӣ буданд. Фақат Лапорта пули соз агар пешниҳод просто Рафиня худаш чиз нашид, розӣ нашид. Агаре розигиша агар медод, Лапорта беист мефурӯхташи 100 миллионда. Барси қарзи 2 миллиарда бародар, қарзи Барсаро ҳисоб мекунед, сар дуд мекунад. Мегӯянд ки дар бораи Касадо гап зан, дар бораи иш гап зан, дар бораи ҳамаё гап задам бародар. Бо такроран гап намезанам ки одамо ай аввал дуромадагӣ гӯш карданд. Дар бораи Касадо гап зан, дар бораи Фати боя бори дар бораи гап зан. Прамо эфири айсар тамошо кунем бародаро, мебинем. Закариё Хуршедович бародар ба хотири Олмо донат карда. ҳазор раҳмат Закариё. Обод бошем бародаро барои дастгиритон. Донат дастаи ссилкаш закрепит кардагия, метавонед саволотонро бинависен. Кулача мебурояд, айтани шумо рақс мекунад, саволотонро нишон медиҳам бародаро номтон қатӣ. Мегзарем ба гуфти гапҳо дар бораи ҳаят гап мезанем. Левандовски аз омадане ки бозиш созе, не то што бозиш созе бигем не ки голзани уже голзани дар дур омад. Вақте ки хай нападаиши чи гол заданаш дар корае. Ҳасте проблемаҳои Левандовски ҳасте, бисёр тупа меқапа, бисёр ноид мекунад. Ҳамин чиз намезебад да Левандовски. А так голзаниш созе. Кубарси
ништяк бозӣ дорад. Ранги сезони пештара не хай уровени қабидагия истодагия. Ози бозингари зури ҳамин Ямал, Рафиня, Педри. ҳамин бозингариҳое ҳастанд ки натиҷа нишон медиҳанд. Агар бозии Осасунада нигоҳ карда бошед, медидем ки дар мобайни ҳамиқа бозингарони Барса Педри чӣ хел бозӣ мекунад. вақте ки Ямал дар замина буд, медидем Педри аввали дақиқаҳо дро варда гишта. Агар бозиро тамошо мекарде, виделяция мекунад. Ягона футболбозе мебинӣ ки на самом деле ҳамин сағира топ уровень бозингара да, чӣ хел тупа мегирад, чӣ хел мекашад, чӣ хел пасҳои аҷоиб метиҳад. Уровенша нишон медиҳад сағира. ҳамавақт ман гуфта будам ки Леви Вингери дигар дар Барселона дар корае ки ҳамаи бозии Барселона созтар шад. Хай соли дига бо якта дига нападаеши, агар я Леви Вингери соз бихаранд, якта нападаеши дига сатҳи баланда бигиранд, Барселона проблемаш ҳал мешавад. Не ки ҳаст як проблема дига. Агар бо проблемаи мо опорник буд ко опорник зона, не ки мо Марк Бернало ёфтем. Бернал агар соли дига ба травма соз шава, баъди хеле травма чӣ хеле ки Ансу Фати безеб баргашт, худо медона ӯ чӣ хел бармегардад. Ака умедворем ки Бернал соғ саломат бармегарда, барое ки 3 соли дига шартномаро бо Бернал дароз кардем ва 500 миллион нархи тавонпулиша мондагия Барселона. Хеле чизора дӯст медорад ки дар шартнома навистанд. Хеле пулои 1 миллиарда 500 миллиона. Барои ин бародаро, агар соли дига Бернал дар вақти бозиҳои тобистона пеш аз мавсими хичас бо ҳамихе сатҳи будагиша нишон тия, мумкин Барселона опорник нахара. Агар ки Бернал нишон натия, мумкин дар фикри опорник харидан шавад Барселона. Баъд проблема якта дига Барселона и прави защитники мо медонем да. Деки агар защитникои мо беста, Иниго Мартинес ҳастай, Кристенсен ҳастай, Кубарси ҳастай, Араухо, агар ё ҳамашон бестанд, Кунде метавона прави защитника бозӣ кунад, я ивазшавандаш метавона Форт беста. мебинем агар бугӯ бисёр чизҳоро иваз кардан дар кора. Единствени мо созаи ҳамин ползащитамоне ки агар ай травма барбигардонад, барое ки Де Йонг дорем, Педри дорем, Гави дорем, Касадо дорем. Единствени опорнике ки хай метавона Кристенсен ҳам соз шава бозӣ кунад ва Эрик Гарсия ҳам метавона бозӣ кунад, метавона Де Йонг ҳам бозӣ кунад. Ҳа Де Йонг хича дар оҷо хушрӯ ҳис намекунад, не ки бисёртаки метавона бозӣ кунад. Ака мардагори состави ҳозираи Барса ранги пештара Барса сахт нест. Ба фикри ту, ба фикри ман ту ҳамин гап чӣ фикр дорӣ? Конечно сахт нест. Агар состави 2015-ро бигирем, вақте Лигаи Чемпиона буридагим, вақте буридем Лигаи Чемпиона, да? Нест, ӯ состави несте ки сахт бошад. даже состави соли гузашта сахттар буд, чем ай состави ҳозирара. барое ки мо чӣ доштем? Жоао Феликс доштем, метавонист дроварда бозиро ҳал кунад. Баъд Кансело доштем ки леви защита. Баъд бозингаромо соз буданд охир. ӯ сезон Марк Касадо бозӣ намекард. Бернал набуд ки аввали сезон травма гирифт. ҳастем бо ба ҷои барки медуроя ку, ба ҷои Балде Мартин медуроя ё ки дигарш. Нест, ҳозир агар нигоҳ кунӣ, вақте ки заминаи Барселонаро нигоҳ мекунӣ, нигоҳ кун. Защитникош замина Фортай, Мартинес, Домингес, Куенкай. Полузащитникш Пауло Торе, Де Йонга ки нав ай травма баргашт, Гилия ки на мау шумо медонем ба як тони дига. Нападаиши ки дора? Фати дора, Виктор дора. Тамом. ин ҳамин хел составе ки Барселонаи номдор. Бо чӣ мехоҳед шумо дига Барселона? Ҳамиқа мешавад. Одам ҳамиқа мекунад гуфти гапо. Флик ҳамиқа мебара. Агар ҳамин якум таймда баридани боши, просто Флик бозии Осасуна не вовремя бозингарора дам дод. Наход дар аввали мавсим хай бозингарое ҳастанд ки аввали мавсим дар ҳамаи бозиҳо иштирок кардагани аввали дақиқаҳо, не ки охир Осасуна ҳамун бозие набуд ки ту бозингарони асосира нигоҳ карда ба оне ки ҳама травма дорад, бо ту бозингароне ки дар ҳар бозӣ ришад мекунанд, ту дамшон будӣ. барои ин бародаро камтар хатои хичам даже хатоигиша хит кард. Акай моҳаммад, ба фикри шумо Юрген Клоп меомад соз буд ё Ханси Флик созай? Ханси Флик созай бародар. Ханси Флик ягон проблема надорад. Просто проблема травма уже не вовремя травмаҳо пайдо шуда.
ака натуре ҳамин Кунде ячи опыт дора, худаш розӣ намешавад заминаш уже привыкать кардааст правил зашинда. Агар дар бораи Кунде гап занем, чихе ноид мекард аввал ки ман даже дар интервюш баъди бозиёш мегӯям ки ман намефора дар ин бозӣ кунам, манро мефора дар ҷои худам бозӣ кунам типа центральный защитник. Леки ин сезон уже диди қатъи Ямал чихе чӣ доранда, муносибати зур доранд, взаимодействие ништяк дорад дар правил. Ҳамаи ҳамун атакҳое ки Барселонада мешавад, ҳамаш ҳамун тарафи Кундеу Ямал аёхад. Дикаса соз бозӣ мекунанд. Баъд Кунде защитнике ҳасте ки фақат дани момент гузаштанаш қиин шидагия, ҳар кас гузашташ наметавонад. ака ба фикрат дар ҷои Левандовски кира бигиранд созай дар сезони баъдӣ? Намедонам бародаро, агар то охири сезона Ҷекриш ай Спортинг Ҷекриш ҳастай хеле ҷашн мегирад ку. Агар ҳамон то охири сезона ҳамин хеле сатҳи баланди бозиша нишон диҳад ва дар Лигаи Чемпионон сатҳи баландша нишон диҳад, метавонем ки ҳамонро бигирем. Лекин нархи бовар кад осмонӣ мешавад нархаш. Фаҳмидистӣ? нархи осмонӣ бад мешавад. Мо вобаста Барселона аз ҷиҳати молиявӣ чӣ хеле бародар, мо ки наметавонем ки ҳавас кунем гап занем да ранги пес ё бихарем бозигаро. Ин ҳамаи чӣ вобастагӣ дорад. Кимих Вилliams ята дигар дар ҷои Лео бигиранд отлично мешавад. Ба гуфта чӣ фикр дорӣ? Агар бозии охири Вилliamса нигоҳ кунед, оценкаш чӣ хеле бародаро. ай вақте ки Барселона нагузашт, бозиш дар таво сус шидагии Вилliamса ки намешавад. Вилliams ҳамун Рафиня миллион бораи ҳамун созад. Фаҳмидӣ? ака бозиро барандагӣ мекунем ки не? Илтимос ответ дем. Намедонам охи, агар бишинем бо 90 дақиқаи дига бозиро барандагӣ кунем, мара таваққӯ мекафад ба фикрам. Точно таваққӯ мекафад бародаро. мара худам овозон гирифтагия да мебинеда, маза нест. ба худо қасам маза нест. гуфти ки Муҳаммад намепинад ку, ба худо қасам мазам набуд. мара фақат Аллоҳ медонам, отам мега медонам ку. озма кӯя будурам око. шумо футбол найда? охи Young Boys бу бозие неста ки бишини комментария кунӣ. Young Boys меран ки тамошо мекунӣ, кайф мекунӣ. Ферран Торрес давай кадан дар куре. Ферран Торрес хай кадан дар куре хати Ферран Торрес. ака ами Фати ай Ферран да соз неста. охи мо намедонем Фати баъди травма чӣ хеле баргашта. мо Фатира ҳоли соз дидагӣ нестем ки Фати баъди бозгашти айбратин даже да ҳамо тренировка ё дар бозиҳои чи ҳам хушуд нигоҳш накардем пеш аз мавсими. баъди травма чӣ хеле баргаштагӣ мо Фатира охи бозингара медорӣ хотя бы 30-35 минут бозӣ мекунӣ, охи бозиша мебинӣ. фаҳмидӣ? барои мо намедонем Фати чӣ хеле омодагӣ ҳост дани момент. Какой нафиг VPN включен? Все, бародаро. бозӣ уже сар шидеста. метавонем бозиро тамошо кунем. Око будуроин тамошо кардан бигирем бародаро. рост мегӯяд дар бораи он Фатиқа бисёр гап назанем бародаро.
мо намедонем фати чӣ хеле баргаштага даже дар ҳамун Брайтон ҳам хича нишон дода натонист даже дар Брайтон хича нишон дода хайҳо мо метавонем бигем ки ана английский премер лигаи туда судане ки всё таки да всё таки зори Залцбурга гуфти гапҳо об барад ставкаи ҳамаро сӯзонд Залцбург бовар кардан дар кор набуд Залцбурга ставкаи якмона сӯзонданд Жерар Мартина охи ҳоли ёша Жерар Мартин вай нав опыт гирифтасе чӣ хеле рай даста сир мекунӣ пускай будро на опыт гирифтан бигира Кингсли Кома Барса бигзара бояд одами травматични дига Барса бигзара бас будаги сами травматич як бози я бигирем бозингаре ки бозӣ кунад не ки тавбат бигира фаҳмидӣ око чӣ программа бародар око спорт будроем плей маркете любой ҷо не ки аввал и око спорт фақат дар Россия кор мекунад бародаро дар Қазоқистон кор мекунад дар Тоҷикистон кор намекунад медроен ҳамунҷа намедонам 199 рублай 299 рублай подключит мекунед бози Италияро нишон метаҳад Италияро нишон наметаҳад Франсияро нишон метаҳад Лига чемпионоро нишон метаҳад Кубоки Италияро нишон метаҳад боёро нишон метаҳад бисёр чиза нишон метаҳад око ака Фермин нападаеш бозӣ кунад чӣ хеле дар ҷои Левандовски намешавад Фермин наметавонад нападаеш нест вай нападаеш як бозингари дар коре ки скорост дошта бошад Фермин скорост надорад ҳамон атакуш позишник нормальная Фермин барсатиҷида чӣ ба навигарира гап намезанем кадом навигари масалан дар барсатиҷи любое время видео мебурояд ку ай навигариҳо мебурояд вале иногда худам дар бораи барса дар барсатиҷи худам видео мекунам не то что видео медурам ам хел фикри ақидама гап мезанам бидурои тамошо кунед агар кадомида маъқул бошад ихе будрово кадр буково дар бораи чизо видео кунам шумо дар аслан ҳамин фаҳмидан бисёри каналҳо ҳастанд аслан фаҳмидан дар кора ки хабар дар бораи хабар автор чӣ фикр ақида дорад хабарро пешниҳод кардана ва дар бораи хабар гап задана тамом ҳамин чиз дар кора инстаграм намедонем инстаграм ки эфир мекунам бародаро хутона ғам натен тамом айспас ай паганеу ай бозиҳои дига насиб боша сар мекунем қати бобои ғулом ака вақте Ферран ба Барса омада буд ҳеҷ кас бовараш надошт не ки шумо доштед даже ба Неймар мисол овардед не ки ними вай нашид ака ба Неймара ҳеҷ кашида наметавонад охи аввал соз бозӣ мекард пад ҳозир каҷалапо шида чанд сум сӯхтум акира ман медонаму ҳавай чиз медонам чӣ ба качество соз нест качество ҳамин қа мешавад намедонам ака вебкамера харидагем намедонам качество соз як бародар бо як камераи дига ҳозир донато шидеста бо як камераи дига хушрӯ меқавм ки качество созтар шавад хай качество ҳамин видеоя чикорш кунам ака лиқҷум гап мезанед шумо лиқҷумуш чие барза тиҷи худут гап мезанед следующий видео дар бораи бозӣ ина Войцех Шестни уже дар стадиона значит Войцех Шестни омадагия уже можигдай мегзара пага ман гуфтам ки медаспредина мегзара пага бозӣ сар шидиста бародаро уже одамо дуромада тамошо кардисиям ба фикрам бобои ғулом ҳозир дар бораи Войцех Шестни фикри ақидаша баён мекунам пага ба дар бораи шумо мегӯям ки Войцех Шестни бобои ғулом чӣ фикр дорад бовар ки бозии Барселона вақт тамошо мекунам ҳаловат мебарам тамоми фикри зиндагӣ гум мешавад
اینه که اقورت چون میکنیم ده خیلی موضوع بارسلونا را اقورت نکنیم نمیشه به درو به اقورت نمیگذاره. муборакшо азур аҳмад барои донат кардагиет обод бошем бародарое ки донат мекунанд дастгирӣ мекунанд бетараф нестанд. азур аҳмад палмер чӣ хеле ака ҷавоб надодӣ охи палмер прави вингере мо уже ламин ямала дорем барои мо палмер читар куре вармач скачат кунем бародаро вармач рост мега вармачам скачат кунем любои бозира бепул тамошо кунем бепул форатона доруво канӣ доруво дар кухни тайёрак мондагиам хел валидол малидол ҳама мондагия ҳама явара ба ҳазур ака барса кадом состав қати зоз боз мекуна яъне 4-3 ё ки дигар барса ҳама вақт 4-3 қати боз мекуна не ки ҳозирашда 4-2-1-3 барое ки қати атакуши ползашини рафини атакуши боз мекуна дута ползашита дорем ята апорни касада ята ползашини педри ва атакуши ползашини рафини ози 4-3 ира гуфта намешавад барое ки 4-3 несте намедонам бародаро дар варзиш тиви ё ки дар дига чӣ хел тамошо кардан мумкине ман ин чизо хабар надорам ман ки дар тоҷикистон зиндагӣ намекунам намедонам ака акдин нисбета хушрӯ мефаҳмада навис кадоми намефаҳметана адин эксведа маро дар телеграм нависе ҳама чиша мефаҳмонам то ягон ҷои қиндӣ надорад 5 муршид вармач ҳо вармач любой чира нишон мета ман он доштам дар ин телефони пешинам не ки маро мефурад качественно чиз тамошо кунам барои око вовремя медорам ай око тамошо мекунам барое ки вармач дар телевизор нашиди дар телевизор нашиди ама дар телефон тамошо кардан намефурад ман бозӣ намефурад бишинам ҳаловат барам дар калон тамошо кунам бозӣ сар шид бародаро бозия тамошо намекунем уже зритело кам шидисе боқӣ дар амони худо бародаро одамое ки донат кардан ҳазор раҳмат барои донати кардагитон телеграм канал дорем бародаро дар телеграм канал бо далши чақчақ мекунем дар бораи чизо гап мезанем